салом бинандагон ва тамошобинони канали тамошо медиа. Забони ноби тоҷикӣ бисёр забони бою ғанӣ аст. ҳазорон калима ва вожаҳои зебое дорад, ки мо ҳама рӯза метавонем аз он ба хубӣ истифода бубарем. вале мутаассифона вақтҳои охир аз вожаву калимаҳои истифода мебарем, ки аз мазмуну муҳтавои он бехабар ҳастем. чӣ маъне дорад, дар кандам маъне бояд истифода шавад, дуруст истифода карда наметавонем. аз забонҳои дигар истифода мебарем. вале ин хуб аст, забондонӣ, ҷаҳондонӣ, ин хуб аст албатта. вале ҷавонон ҳамарӯза калимаҳо ва вожаҳои нодурустро истифода мебаранд. воқеан дили ман месозад. ва ин таъсир аз ҷавонон ба мардони калонсолу пиронсол ҳам гузаштааст, ки ҷои таассуф ҳам ҳаст. ҳатто ман кафолат медиҳам, ки баъзе шумо аз онҳо, аз ин калимаҳо бехабаред. ва ман на дар бораи бисёр, балки танҳо дар бораи 4 калима, 4 вожае истифода хоҳам кард, ки дар бораи 4 калимае ҳарф хоҳам зад, ки шумо аз он комилан бехабаред. яъне аксар ин чӣ калима ҳастад? агар донистан мехоҳед, пас подписатсия карданро фаромӯш накунед ва аз ҳамон зангола ҳам ё колокольчик аст, истифода баред. калимаи якум калимаи паҳад аст. калимаи паҳад чӣ аст? калимаи паҳад дар баъзе минтақаҳо гуногун истифода мешавад. баъзан паҳад ба маънои паъад ёки паъад, паҳад, паъад. ва чӣ маъне дорад? ин калима, асли ин калима расида бар падарлаънат аст. яъне бар падарлаънат рафта мерасад. падарлаънат магар вожаи хуб аст? яъне яке ҳақ дорад дигареро падарлаънат гӯяд? магар мешавад, ки яке аз дигареро чунин гӯяд? албатта ин дашном аст, ҳақорат аст, таҳқир аст, намедонам. вақте ки дар бораи лаънат ҳарф мезанем, ба худо паноҳ бояд гуфт, на аз ин калима истифода барад. умуман калимаи лаънат наҳсе ҳаст, ки шояд баъзе мо умуман надонем. яъне дар бораи лаънат маълумот шояд надошта бошем. ба ҳар сурат вожа хеле вожаи бад аст, фач аст, нодуруст аст ва набояд мавриди истифода қарор дод. ва чӣ? аввал андеша, баъд гуфтор гуфтанд. бузургон, ҳатман бояд аз ин калима дурию худдорӣ кард. агар калимаи паҳад дар минтақаи шумо ё дар гӯиши шумо маънои хубро дода бошад, ҳатман дар камент нависед, то дигарон ё ки мо ҳам аз он огоҳӣ пайдо кунем. калимаи дуюм сағира. вожае ки ҳамарӯза дар миёни мардуми мо роиҷ аст, истифода мешавад. сағира аз калимаи сағируни арабӣ гирифта шудааст, ки маънои хурдро медиҳад. яъне сағирун кабирун, хурд бузург. вожаи сағирун ба маънои ятим ҳам меояд. яъне ки тифле ки аз падару модар ятим мондааст, онро сағира ёки истифода мекунанд. вале ҳамзамон илова бар ине ки маънои хурд ёки ятимро дода метавонад, ҳамзамон ҷавонон маънои таҳқирӣ онро истифода мебаранд, ки чӣ? сағира ёки сағира мегӯянд. агар фикру андешаҳои худро дар ин маврид доред, ҳатман дар комментарӣ нависед, то дигарон бифаҳманд ё мо ҳам атрофи ин масъала чизе дар фаҳми мо бошад. ҳамзамон калимаи ҳамрадифи сағира, яъне дар шакли таҳқир ёки дашном, ки мо мехоҳем дар бораи он ҳарф бизанем, ин вожаи бева аст. вожаи бева аслан мутааллиқ ба зонон ва духтарон аст. ин одатан миёни онҳо сурат мегирад. дағал аст ёки таҳқират ҳар чӣ аст, миёни занон аст. хуб, аслан калимаи бева маънои бешавҳар ё аз шавҳар ҷудо шударо дорад. вале ҳамзамон миёни занон вожаи таҳқирии он мавриди истифода қарор гирифтааст, ки мутаассифона ин зиёд миёни занон истифода мешавад. масалан вақте ки яке дигаронро хитобан мегӯяд, ки беваҳоро даъват кунед, ё ки беваҳо куҷо шуданд, ё ин ки мегӯянд, ки беваҳо чӣ хеле, ин маънои онро надорад, ки онҳо бешавҳаранд ё аз шавҳарашон ҷудо шудаанд, балки ин вариант ё ки намуди дағали ана ҳамин калима аст, ки дар миёни занҳо истифода мешавад. ва агар фикру мулоҳизаҳои худро вобаста ба ана ҳамин калима дар худ доред, ҳатман дар комментарӣ ишора кунед.
واژه چهارمی که میخواهم درباره آن با شما معلومات دهم این واژه‌ای است که نه تحقیر است، نه دشنام است و نه دغل، بلکه واژه‌ای است که نادرست در جای خود استفاده می شود و استفاده کردن آن هم ما درست قبول کرده ایم. این چی است؟ این کلمه است که در وقت طعام خوردن استفاده میشه، یعنی اوقات است. اوقات جمع کلمه وقت است، یعنی واژه عربی بوده جمع کلمه وقت است ولی نادرست استفاده می شود. ولی اوقات از کجا اومد؟ اوقات، اصلی کلمه اوقات از اقوات گرفته شده است. اقوات چی است؟ اقوات از ریشه قوت گرفته شده است. قوتی لا یموت میگن، در گذشته استفاده می شود. قوتی لا یموت یعنی بخور و نمور، یعنی همون خوراک کمی که هست انسان استعمال میکنه که نمیمورد، مثلا در دیگر منطقه در گذشته استفاده میشد، یعنی بخور و نمور. قوتی لا یموت. اقوات از ان همون اوقات با مرور زمان چی شد؟ وقت، نه اوقات شد، یعنی وقت ما خوردن نمیتونیم. وقت همون وقتی که ما جمع کلمه اوقات است. ولی ما همین کلمه رو واژه رو نادرست استفاده میکنیم که این علاقه میانی مردمی ما رایج شده. پس سوال بحث طلب هم این است که این کلمه چگونه این خیل شد؟ یعنی کلمه اوقات، اقوات چگونه کلمه اوقات تبدیل یافت، مبدل گردید؟ این رو کدام عالمان ساختن یا نمیدونم کدام پروفسور یا کدام بزرگوار گذشته ما؟ نه، تنها این مالی مردم است. کلمه خلقی است، اینو مردم خود تبدیل دادن. یعنی وقتی که اقوات در میانی در زبان ما فورا واسه سازگار نبود، چیکار کردن؟ واژه اوقات را استفاده کردن. با مرور زمان اقوات اوقات شد. پس اگر گفتنی شما داره در این مسئله در کامنتاری نویسید و ما را همراهی کنید. تشکر برای دقتتان.